Ки мекашад азоби ин ҳаётта, ки мекунад кайфу сафо дар мошини Тойота? Ёр бошад, ки рӯякаш гулзор бошад, ёр бошад, ки лоиқи дидор бошад, ёр бошад, ки лабакаш холдор бошад, ёр бошад, ки чашмакаш хумор бошад, гул дар кабудзор бошад, куртааш зап зап гулдор бошад, хонааш айвондор бошад, гаражаш мошиндор бошад, доллараш бешумор бошад, Музаффар харидор бошад. Контекст фирмаи Контекст кор кардосем. Мана ҳозир фасад дод, ҳама мана бенто, мана гипсокартон задем. Мана ҳозир мана лапки сафеда, сафеда кушодем, боли стекловатор ба стекловатор. Акун ҳамин мазмуна мегӯяд, ояди Тоҷикистон вале стекловатор бо докаҳояш мезевад, гӯшаги одам бо нозукиҳо мезевад мардак. Ҳамун ба ҳамун ба ҳар як фарди Ҷумҳурии Тоҷикистон, мана шаҳри мусофириро кор кардосем, бояд бо виҷдони худ бояд кор карданаш дар кор. Ҳар як фарди Ҷумҳурии Тоҷикистон, қатъи назар хоҳ пир, хоҳ ёш бошад, барои ватан кор кардан дар кор, сулҳу салоҳа, ободӣ, хушбахтии диёри мо бояд кор кардан дар кор. Пулҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон фисонди истодан дар кор. Унҷо иморатҳои дабдабанок, тӯйҳои дабдабанок барпо шудааст. Ҳамаш акадом ҳисоби ҳамин калони Россия ва раҳмат гӯйтон Филипп Киркоров ба президента моянку Путин буомба, мана Медведев, ҳамаш ба салом гуми маро расонитон. Раҳмат гуфтанд дар кор ҳамин халқи урус ба Россия ва добро пожаловать в Российский Ханты-Мансийский автономный округ. Фирма Контек работу принимает каждый день, каждый секунд, каждый минута. Аллоҳ! Кели як воличи писара гифтос ми ё дурӯғ ми? Не. Хамда кари як сол гади деко видео сиём. Ин арчаҳо гап назидим, ин арче бинед, ҳама ҳамин боигарии Россия. Тоҷикистон мехе дарахт местад ми, о, шаб шуд, адо арра, тавар, дозкалла, вайрон кунӣ, беда вайрон кара, харба бор караге, куштора караге. Мана, мана миги як сол истадам, ҳези местад. Чуме ҳисоби будана. Яъне мо бошад, набошад, ҳа, хонаи ғарав ку. 4 гектар, 4 сотиқ заминай бошадан, зич мекунад ҳезум. Мисол соли ҳезум, мурат ҳезумам. Ҳамун ба ҳар як фарди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаракат кунто, манам ҳезима ғарам ка монто, мана поездми вагонми рак шоди шагро мебури то Тоҷикистон. Мисол соли зе? Мисол соли кор, соли хӯриш, хӯрӣ меши, нахӯрӣ хуёв меши гуфти гӯрто. Если пьешь, кушаешь, хорошо будешь. Если не кушаешь, умрешь гуфтиги. Ина гапи пословица есть, если по-русски. Как кто кушает, тот ест. Кто не работает, тот не ест гуфтиги. Ҷалла ҷалола. Дар инҷо.